барои ҷиҳати рафъи мушкилот дар соҳаи муҳоҷиратро росае мегӯянд, ки вид на жительстводорорам депорт кардесанд. Не. Як мисолтон меорам, бо диққат гӯш кунед. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ва муҳимма пешкаши шумо мекунам. Ҳатман бо диққат тамошо кунед. Аввалан ба ҳаматон хотиррасон мекунам, ки дар комментарияи ҳамин видео як номери WhatsApp закрепит кардагӣ. Бидроен дар ҳамунҷа салом бинависонед. Имрӯз охирон рӯзи туяй, охирон рӯзи хушхабарай. Ҳатман бинавис. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Бо диққат гӯш кунед. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои музокироти ҳайатҳои баландпояи дуҷониб созиш карданд. Роҳбарони Тоҷикистону Русия зарурати аз ҷониби идораҳои дахлдор чораандешиҳои муассир барои ҷиҳати рафъи мушкилот дар соҳаи муҳоҷиратро таъкид карданд. Яъне ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Владимир Путин барои музокирот як созишномае карданд. Гуфта мешавад, ки барои ҳалли масъалаи марбути муҳоҷирати корӣ ҳайатҳои баландпояи Тоҷикистону Русия дар муҳлати наздик музокирот анҷом хоҳанд дод. Барои ҳалли масъалаҳои ва мушкилоти муҳоҷирон айни ҳол хутон дидесен маълум аст. Гуфта мешавад, ки аз ҷониби Тоҷикистон ва Федератсияи Русия ҳайатҳои баландпоя музокирот баргузор мекунанд ва ҳалли ин масъаларо суҳбат мекунанд дар мавзӯи муҳоҷирони корӣ дар Русия. Созиш дар ин бора зимни мулоқоти президенти Русия Владимир Путин бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳосил шудааст. иттилоъ дод дафтари матбуоти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва гуфта мешавад, ки махсус танзими раванди муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия меҳвари мулоқот дар ин созишнома мешавад. Чхеле ки мо шумо медонем, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сафари корӣ ба шаҳри Москва сафар карда буданд ва дар ин сафари корӣ чандин масъалаҳо суҳбат карда гузашта шуд. Хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Шумо агар бихоҳед фаҳмидан аз Россия запрет дорен ё ин ки не, ё бихоҳед фаҳмидан регистратсияи шумо оригинал ҳаст ё ки не, дар ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp бинависонед. Проверка мекунам ва ҷавоби 100%-ша барои шумо мегам. Як кас нависондаи Раҳмат акаҷон. Ба пеш, саломат бошӣ. Салом аз Санкт-Петербург. Якум комментария. Зиндаву сарбаланд бошед мардуми тоҷике, ки дар ҳар куҷо қарор дорен ва аз ҳар куҷое ки моро тамошо мекунед, мо кӯшиш мекунем, ки барои шумо манфиати худмона бирасонем. Толиб нависондаед. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Оиди хизмати алтернативӣ мегуфтӣ. Мегӯянд, ки 70 000 сомон шидаед. Ҳамин гап роста ё ки не? То куҷо ҳақиқат дорад? Ин гап ягон ҳақиқат надорад. Аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024 нархи хизмати алтернативӣ ҳозир 54 000 сомон мебошад. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. Ростае мегӯянд, ки вид на жительстводорорам депорт кардесанд. Боқӣ дар паноҳи худо бошӣ. Худо нигаҳбонад. Худованд шуморо ҳаматона нигаҳбон бошад, бародарони азизу гироми қадр. Ва оиди вид на жительстводоро депорт кардан не. Ягон амуд асос надорад ин гапам, вале лекин рейдҳо идома доранд. Ба ҳар ҳол бо эҳтиёт бошем. Як кас нависондаи Сорбон бародар. Агар шаҳрванд 26 ним бошад, метавонад 2 сол хидмат кунад ё ин ки ним сол хизмат мекунад халос? Не. Як мисолтон меорам, бо диққат гӯш кунед. Агар 2 рӯз монда боша ба зодрӯзи шуморо, ки шумо 27 сола бошед, ҳамун 2 рӯз пасаш, вақте ки шуморо ҳамун 2 рӯз пеш аз зодрӯз агар ба комиссариат даъват кардан, ба хизмат сафарбартон мекунанд, 2 сол хизмат мекунед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародар. Ведварения кардан, штраф кардан. Штрафа наспорӣ биромадан метонӣ? Бале, биромадан метонӣ, не ки наспоридани штраф дарди сари худат мешава. Бо вақти муҳлатат тамом мешава ва бояд выезди кушода шава, ҳамин наспоридани штрафа сабаб мешава, ки боз запретитра ҳуй накунанд дигар. Як каси дигар нависондаи ака ҳар рӯз як қонун мегӯӣ. Ягон кори серьёзнира гап заку. Кори серьёзне, ки ман намедонам дар назари баъзеи шумо чие, бародарои азиз, вале ҳар чизе ки ҳар рӯз нашр мешава ба шаҳрвандои тоҷик тааллуқ дорад,
мо ба маълумоти шумо мерасонем. Як каси дигар нависондаи сентябрда 27 сола мешанд. моҳи октябр мебаранд. 27 сола ки бишай агар сентябрда не бародари азиз, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат худат озод мешавӣ. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, имрӯза навора ҷамъбаст мекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com